Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон 15 хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон мебошанд. ҳатман лайк мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро оиди навор ва оиди хонаҳои фурӯшӣ менависем. Навора то охира тамошо мекунем. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. пеш аз саршавии навор хотиррасон мекунем ки Dom TJ дуюм канал дорад ба номи Rule TJ. ин каналмон пурра оиди мошинҳо мебошад, яъне нарху навои мошинҳои фурӯшӣ, кредит, обмен, тест-драйв ва абзори мошинҳо, инчунин тавсияҳои даркорӣ аз тарафи ронандаҳои таҷрибадор. ҳатман дароед ва подписатсия кунед. Ссилкаи канал дар комментарияи видео. мо боша навора сар мекунем. якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе якхонага квартира мебошад. дар 12-ум ошона бинои навастройка бо масоҳати 47 метри квадратӣ. худи бино ҷойгир аст дар цирк тарафи Якачинор. ҷош беҳад хубай ва бинои беҳад хубай. нархаш 205 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. то 30-солагаи истиқлолията дома месупоранд. дом премиум класс мебошад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Курғунтепа якум этажа мебошад. доми 4 этажа, се хонага мебошад дар Шабчароғ. ай ду параи ҳамин дом агарод дора. агароди қафоша моҳикаи паласшӯӣ кардагиянд. гирду атрофи дом маҳкамай. документош 100%. нархаш $27,000 бо савдоям мешавад. ремонти миёна дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ якхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ, ремонти замонавӣ, об, свет, термекс, мебел ҳамаш ҳаст. дар якум ошона ҷойгир аст. дар наздикиш мактаб, масҷид, садик ҳамаш ҳастад. нархаш 148 000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад. бо арзонам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаро фақат медрӯй ва зиндагӣ бекунӣ. хона дар маркази район 5 микрорайонда қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи прокуратураи генералӣ яъне профсоюзда ду хонага квартира мебошад. бо масоҳати 50 метри квадратӣ, балкон дора, лифтам дора. дом худуш дар 16-ум ошона ҷойгир аст. ремонти абой дорад ба ғарзаи кухниш. нархаш 275 000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад ва дига арзон намешавад. рақамҳои соҳиби хона барои маълумоти пурра дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд якхонага квартира дар 7-ум ошона бинои навастройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ. хона коробка мебошад. ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. балконам дора. нархаш 170 000 сомонӣ савдоям мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода якхонага квартира дар якум ошона бинои советӣ бо масоҳати 48 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода бо нархи 180 000 сомонӣ савдоям мешавад. дар хона кондитсионер, кухонни гарнитур, жалюзи ва термекс мемонад. савдоям мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага квартира мебошад бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар якум ошона бинои советӣ бо таъмири миёна таъмин аст. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. об, барқ доимӣ. 500 метр аз бозори Корвон поён дар роҳи нав. хона замонавӣ ва харидори алек бошед.
савдоям мешавад. Нархаш 196 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. Як этажа ҳавлӣ, 5 дар хона, масоҳати хонаҳош 72 метри квадратӣ мебошад. Дар 4 сотик замин ҷойгир аст. Кӯчаи Истиқлолда, шаҳри Кӯлоб. Нархаш 165 000 сомонӣ савдоям мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 2 дар хона, 6 сотик замин ҷойгир аст дар райони Сумбула. Нархаш 178 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. аз Саховат муроҷиат кардан бисёри бад ки мо хона ёвем. Ина марҳамат дӯстони азиз, як хонака квартира дар якум мошина бо масоҳати 30 метри квадратӣ бинои советӣ мебошад. Дар Саховат ҷойгир аст. Ремонти нав бо ҳама чизу чорашткатӣ фурӯхта мешавад. Нархаш 280 000 сомонӣ савдоям мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, повороти аэропорт, рӯ па рӯи бизнес-центри Созидания. 2 хонака квартира мебошад. Дар 14-ум ошуна, бинои новостройка, 18 этажа мебошад бино, бо масоҳати 49 метри квадратӣ. Нархаш 550 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. Хона ремонти нав дора, Евроремонтай ва ин дома фирмаи Бахт Зе сохтагиай. раиси ҳамин фирма Акай Раҳим мебошад. Беҳтарин подъездҳо именно ҳамин фирма месозад. хонаи фурӯшӣ дар центри Душанбе, ҳами назди Цумдай, тарафи МГУ. 2 хонака квартира мебошад бо масоҳати 80 метри квадратӣ ҷойгир аст дар 6-ум ошуна. Бино худаш 13 этажа мебошад. ин хона ремонташ дар беҳад суми калон расход кардагиянд. хотиррасо мекунем ки 1 метри квадратӣ дар ҳамин территорияи центри Душанбе ай $1000 боло сар мешавад. ин хонаам соҳибоша қариб $124,000 ғалтидагиай. ҳама чизош брендовиай, ҳама хонаҳош тёплый пол дора, обычный тёплый пол нево, немецкий тёплый полай. ҳатто як витишкаш, ҳамон ҳавокашакаш тақрибан $500-600 ғалтидагиай. ҳама мебели чизош қоидавӣ беҳад суми калон расходагиянд. нархи ҳамин хона бошад $100,000 бо тамоми чизош фурӯхта мешавад ва арзонам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни 65 микрорайон, тарафҳои Зебошка, 6 дар хона, 5 сотик замин. нархаш 970 000 сомонӣ. хотиррасо мекунем ки хонаҳои аввали навор ва ҳамин се хонаи охире ки озма шумо гуфтум хонаҳои подписчикон мебошанд. барои ҳамин аз доми канали Дом Тиҷей гап занед, иншоаллоҳ скидкаи хеле хуб тоб мекунам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 2 хонака квартира дар 4-ум ошуна, бинои новостройка бо масоҳати 58 метри квадратӣ қарор дорад дар кӯчаи Рӯдакӣ 144. хона бе ремонтай, коробка, яъне назди стансиядай. сдачаи хона феврали соли 2022 мешавад. нархаш 200 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, бисёр бад бародорро хоҳиш кардан. марҳамат дӯстони азиз, 3 сотик замин дар Сино 2 қарор дорад. конечкаи маршруткаи 55 ва 48.
об, свет ҳамавақта ҳаста. Ҳама документош 100%, техпаспортам дора. Нархаш 155 000 сомонӣ савдоам мешавад ва хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ки замин дар Душанбе беҳад қимат меистад. Ба дараҷаш қиматай аввал мисол 10 сол пеш тарафҳои гипроземда арзон буд, тарафҳои корвонда арзон буд. ҳозир айни ҳол нархҳо беҳад баланд шудагӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Дӯстони азиз, ҳатман лайка монед, подписатсия кунед. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Дӯстони азиз, то боздид. Барори кор шумода.